ҳамдуррои азиз, ана ин дарахте ки мебинед, дарахти кишмиши беҳамто ҳаст ва як чамоша бастагӣ. Акараҷав ана ҳамона гирифта исон тараф гиред. Ана бинед инҷошо бастагӣ. Ҳавай бурида гире, гирифта биёре. Болош, болош. Ана ҳамҷо ҳам гиред ин дарахт биёред. Буред ина. Ана ҳамдуррои азиз, ин ҳоле напухтааст. Қабе акараҷав. Қабед ман гирам канӣ. Зура. Биноҳа зура. Зура ин дарози шаби. Ачилка ки худ мин дарози наби. Ин чилика худ монда пеши. Ток ёша. Ин агар ток зур шаваку мумкин ҳамдуррои азиз, манан кишмиши дарозиашро бинед, кишмиши беҳамто. ин чӣ зура. Кишмиши беҳамто. Ана сабз ёша бин. Ина бинед. Ҳам ба чини чиликам ғавсам шудааст. Ана нофи. Знаменитий нофаша бинед. Ана нофаш. Ба маза шудааст ме. Гӯш борина. ҳамдуррои азиз, ширин шудааст, туршиш рафтааст, лекин ҳолӣ ҳаст. Агар ҳамин сурхаку ҳамаш ҳам хеле сиёҳ шавад, агар 10-15 рӯз дига бениҳоят зур мешавад. Бале ин ангур дар ин хел системаи ман ангури нағз наметиҳад. Ман ин системаро барои ниҳол гирифтан кардагиам. Системаи регариҳо, анавай чӯлоб, воиш, ҳавоза, анавай система барои ангургирӣ аст. Ин системаи ма барои ангургирӣ нест, барои гур кардан ниҳолгирӣ аст. ҳамдуррони азиз, мана аз ин ангури кишмиши беҳамто ҳам хушашро доред, як мароти дига бардоре. Мана аз ин 1400 дона ҳаст. Кадоме агар оптам заказ кунад, пештар хай бо маслиҳат мекунем. ҳамдуррони азиз, ана дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.